ҳуҷҷат доранд ё ин ки не аз муҳоҷирон дар Федератсияи Русия, чунки паҳн кардани овозаҳои бардуруғ низ ҷавобгарии худша дорад. Мигрантҳое ки дар Федератсияи Русия қарор доранд бояд ки бо эҳтиёт бошанд. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Дархости Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москваро ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонам. ҳатман дар видео лайк монед ва бо диққат тамошо кунед. Бозии мини мо сар шид. Инай пулое ки дидесен ҳамаш пулои шумоe. Аввал количествои чиптара мегум 1999 донае. Нархи чипта ба суми тоҷикӣ 40 сомонае, ба рубл боша 350 рубл. Номероe ки дар рӯи экран мебинед дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастае. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброя ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастае бо сумта мепартои чек тароюи мекиндани WhatsApp ҷошда билетта миёя. Я дона конверти 100 000 рубла, 4 та конверти 50 000 рубла, 10 та конверти 10 000 рубла, 20 та конверти 5 000 рубла. 3 нафаре ки билети бисёр мехара $100 автоматически падаркаш мекунем. Ма боварӣ дорам ки дастгирии шумо гараниае. Дархости Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз муҳоҷирон дар Федератсияи Русия. Чӣ хеле ки худтон медонед, айни ҳол дар Москва чӣ воқеа рух додагӣ астае, аллакай ҳаматон огоҳ ҳастед. Ва ба ҳамин хотир Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз муҳоҷирон дархост намуд. Масъулони Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Москав аз шаҳрвандони кишвар дар Русия хостанд ки аз ширкат дар ҳама гуна чорабинӣ ва ҷамъиятҳои оммавӣ худдорӣ намоянд. Ва инчунин Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москва хостааст ки дар ҷараёни ҳамла бо маркази мусиқии Крокус Сити касе ки осеб дида бошад метавонад ба Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москав ё ба намояндагиҳои сафорат муроҷиат намоянд. Ва як чизи дигаре дар ҳаминҷа қайд карда мегзарем ки Вазорати корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон қайд карда гуфт ки дар зимни иттилооти расмӣ нагирифтааст ва аз расонаҳо хост ки ҳангоми нашри чунин иттилоот ба гуфтааш фейки масъулона рафтор кунанд. Яъне ки ҳар як шабакаҳои иҷтимоие ки ҳар як чиз нашр мекунанд барои тамошобинони худшон, Вазорати корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон хост ки ба роҳҳои ғайриқонунӣ роҳ натиҳанд, яъне ки чизои бардуруғ паҳн накунанд, чунки паҳн кардани овозаҳои бардуруғ низ ҷавобгарии худша дорад. Ба ҳамин хотир бародарони азизу гиромии қадр, ҳар чизере ки Вазорати корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон ё ҳар чизере ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ мекунад ва эъломияша нашр мекунад, ба ҳамун чиз бовар кунену ба ҳар хел гапҳое ки паҳн шудааст айни ҳол дар шабакаҳои интернетӣ овозаҳои бардуруғ паҳн карда ҳамара мақсад овораву сарсон накунед. Лекин гуфта мешавад ки ба ҳар ҳол мигрантҳое ки дар Федератсияи Русия қарор доранд бояд ки бо эҳтиёт бошанд, чунки худтон медонед тақрибан 2 рӯз ё ки 3 рӯз шудааст аллакай рейдҳо бениҳоят рӯз то рӯз вазнин шудастанд, новобаста аз ӯе ки шаҳрвандони хориҷӣ дар шаҳри Москва ҳуҷҷат доранд ё ин ки не дар рейдҳо дастгир карда ба шӯъбаҳои милитсия бурда мақсад ки пурсоншон мешаванд. Ба ягон муноқишаҳо сар назанед, ба ягон ҷойҳое ки мақсад суханҳои зиёдӣ рафтааст, гапу кори зиёдӣ рафтааст, хуш нашед, ворид нашед. Акнун комментарияҳои шуморо мехонем дар ҳаминҷа ва ба саволҳое ки роӣ кардагем ба саволотҳо ҷавоб мегардонем. Ва худованд кунад ки кулли мардуми муҳоҷира дар Федератсияи Русия нигаҳбон бошад, аз ҳар як тӯҳмат, аз ҳар як мушкилӣ худованд ҳамаро нигаҳ бидорад. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака, ман ВНЖ дорам. Агар дар Россия фарзанддор шавам, ба фарзандам загранпаспорт дар кор мешавад ё ки метрикаи Россия хати гаштан мегирад? Дар ҳолате ки шумо дар Федератсияи Русия фарзанддор мешен, фарзанди шумо бо тариқи автоматӣ шаҳрванди Россия мебошад, яъне ки метрискаи российскиш метиҳанд, баъдан ба синни муқаррар кардаи қонунгузорӣ ки расид, паспорта дастрас мекунад. Ва дар ҳолате ки шумо дар уҷа таваллуд мекунену мисол баъдан мехоҳем ки ба ягон ҷо сафар кунем, бале барои фарзанди худтон загранпаспорт ҳатмӣ ва зарурӣ мебошад. Як кас нависондае ки: ассалому алайкум ака, як савол. Вақте ки патент тайёр мешавад, чанд қа вақт дорӣ ки бояд рафта бигиришад? Тақрибан дар муддати 15 рӯз то 20 рӯз рафта гирифтан ягон мушкилӣ намешавад, бародарои азиз. Боз як каси дигар нависондае ки авфи муҳоҷирон кай мешида бошад? Дар мавзӯи авфи муҳоҷирон бояд ки президенти Федератсияи Русия қонунша қабул бикунад.
дар ҳолате ки ягон информатсия набошад мо аз пеши худмон дар ин бора гап зада наметонем. Парвиз нависондай: брат ба праваи Россия дар Тоҷикистон гаштан мешавад? Барои просто гаштан дар назар дошта бошӣ, бале бародари азиз, мешавад. Як каси дигар нависондае ки 3 бор граница кардагем, бо граница кунем мешавад. Вақте ки шумо трудовой договор надоред, 1 сол пас граница мегзарем барои аз нав кардани ҳуҷҷатҳои хитон сафар мекунем, бале бе ягон мушкилӣ мешавад ки чанд бори гузаштан бигирӣ. Яъне ки дар 1 сол 1 маротиба мегзарем, шумо аз 3 бор зиёд ҳам мешавад. Як каси дигар нависондае: ака барои чӣ ман чанд боро комент менависам? Маслиҳат мепурсам, ҷавоб наметиҳем. Ман ҳар ду каналҳои шумоям медонам, гӯш мекунам, не ки шумо ҷавоб наметиҳем. узри зиёд бародари азиз, мо бисёр вақтҳое мешавад ки аз сабаби такрорӣ будани саволҳо баъзе комментарияҳоро намехонем. Бинависон дар ҳамин видео, иншааллоҳ ки дар барномаи оянда ба саволи шумо ҷавоб мегардонем. Як кас нависонда: якаи соргон ман трудовой накардам, не ки патентам аннулировад нашид. Шумо гуфтаед ки аннулировад мешавад. ин чиза ман аз пеши худам нагуфтам ки аннулировад мешавад. ин чиза қонунгузории Федератсияи Русия тасдиқ кард ки ҳар касе ки мақсад трудовой намегирад, патентиш аннулировад карда мешавад. хоб, тамошобинони азизу гиромии қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.